16-й международный турнир по смертным единоборствам «Битва чемпионов». Двухраундовый бой в наилегчайшем весе. И первый в октагон. Добро пожаловать, боец из Узбекистана. Он носит прозвище «Боксер». Встречайте, Азимчон! Его соперника в красном углу из Таджикистана по прозвищу «Черный бык» Сайвали Саидов. Представляем вам соперников. И первый бойца в синем углу. Ему 8... Рост 167 сантиметров, вес 57,7 килограмма. Дамы и господа, он чемпион Узбекистана по ММА, представляющий Республику Узбекистан, Азимчон, боксер Усара. Его соперник в красном углу. Бойцу 18 лет. Его рост 166 сантиметров, вес 57,6 килограмма. Профессиональный рекорд, от которым он одержал победу. Дамы и господа, чемпион Таджикистана по панкратиону, приветствую Сайвали «Черный бык» Саидов. Рефери поединка Мирзол Мадамидов.
служим мою команду. дуруд ҳамдиёрони азиз, мухлисон ва роғибони санъати муҳорибаҳои омехта. набарди чемпионҳо 16 пешкаши шумо мегардад ва инҷо ҷуфте ки пешкаши шумост. аз канори сурх варзишгари мо Сайвали Саидов ва муқобили рақиби узбекаш Азимҷон Усаров аз канори кабуд ҳарду рӯбарӯ якдигар меоянд ва аввалин зарбаҳоро ҳоло ба самти якдигар равона карданд. бубинед, дар инҷо варзишгари мо ҷавон аст, вале рақиб ҳам 18 сол дорад. инҳо ҳамсол ҳастанд ва акнун аз набардро оғоз карда. дар ҳол варзишгари мо Сайвали Саидов ҳолати партируро интихоб мекунад ва дар замин рақибро фишор меорад. аммо Азимҷон Усаров аз ин ҳолати мушкил мехоҳад ки худро лаҳзаҳои аввал албатта раҳо кунад ва аз ин фурсати вазъи бисёр ҳам мушкил ин варзишгари меҳмон аниқтараш Азимҷон Усаров баромада наметавонад. ва Сайвали Саидов ки бисёр мактаби хуби санъати муҳорибаҳои омехтаро омӯхтааст. бубинед, аз таҷрибаи хеш ки дар кишварҳои махсусан дар ҷумҳурии Узбекистон ки чанд маротиба дастболо шудааст, аз ин ҷо фурсат истифода мебарад ва чанд зарбаи пушти сар манъ. ва бубинед, зарбаҳои паҳлӯӣ дар ин ҷо довари марказ ин лаҳзаро манъ мекунад ва ин фурсатест ки пеш аз муҳлат дастовар барои варзишгари мо Сайвали Саидов пеш аз муҳлат дар раунди аввал рақибро шикаст медиҳад ва ҳамин тариқ ғолиби ин набард эълон мешавад. ӯро ба албатта болои сар парчам мегирад ва атрофи 8 кунҷа чарх мезанад. мухлисони аз ин набард хеле шод гардиданд. Первого раунда техническим нокаутом добивание. Победу одержал Сайвали Чарный бык Саидов. муборак шавад Сайвали Саидов. ғолибият барои набарди аввал ва аз ҷониби роҳбари Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехта Пулоҷон Азаров барои ӯ нишон тақдим мешавад. муборак шавад. Двухраундовый бой в наилегчайшем весе. И первым в октагон добро пожаловать представитель Узбекистана Фиртавс Фармонов. Добро пожаловать в красный угол, боец из Таджикистана. Встречайте, Афлио Амирзада. Итак, знакомьтесь, боец в синем углу. Ему 30 лет, рост 165 сантиметров, вес 58 килограммов ровно. Из Узбекистана Фиртавс Фармонов. Его соперник в красном углу октагона. Ему 23 года. Его рост 167 сантиметров, вес 57,9 килограмма. Профессиональный рекорд, один бой, в котором одержана победа. Он представляет бойцовский клуб Ахмат Таджикистан Фотон Афлио Амирзада. Рефери поединка Мирзо Мадамидов. меравем дӯстони азиз, акнун ба набарди навбатӣ ҳамоно аз канори сурх варзишгари мо. ин навбат акнун Авлиё Амирзода аз клуби варзишии Evolution 23 сол дорад бо рекорди 1-0 бар муқобили рақиби 30 солааш. аз ҷумҳурии Узбекистон рақобатро шурӯъ карданд. ҳоло ҳарду тариқи росто, аввалин зарба тариқи даст, тариқи пӯи чап лоукик мегӯянд. ҳамоно ҳолатҳои лоукикро Авлиё Амирзода
истифода мебарад ва рақибош аз тариқи мушт мехоҳад ки ҷеб ё ҳукро ба кор барад. ҳоло дар рӯбарои якдигар ҳамдигарро месанҷанд. бубинед хуб бисёр зарбаи қавии тараки дасти рост аз ҷониби Авлиё буд ки ин лаҳза агар суръаташ баландтар мешуд шояд рақибро ба замин меовард. ҳоло рақиб ҳам зарбаҳои ҷавобӣ дорад. тараки дасти чап зарба ба рӯи Авлиё мезанад. ҳарду дар фосилаи наздиктарин ва Авлиё акнун лоукикро дубора ба кор мебарад. ҳамчунин зарбаҳои дастӣ ҳам аст. рӯбарои якдигар истодан бубинед қавият ҳарду медонанд ки бо кадом шакл ё шева мубориза баранд ва дар ин ҷо Авлиё новаста аз он ки афзалият дорад. ҳамчунин тараки дасти рост акнун Фирдавс Фармонов варзишгари Ӯзбекистон лоукики бисёр ҳам қавӣ тараки пои рост Авлиё Амирзода мерасонад. Фирдавс Фармонов ҳоло фармонбардорӣ намекунад зарбаҳои Авлиёро ва дар рӯбарӯи истодааст. бубинед дар ин ҷо довар ишора дорад ки ҳарчи бештар суръатнокӣ зиёд шавад ва Авлиё чун пештар аз зарбаҳои пой ва дастро ба кор мебарад. Фирдавс Фармонов то куҷо дар ин ҷо фармонбардорӣ мекунад. аз рақиб наздик меоянд ҳамоно пайгирӣ мекунад. Авлиё тараки дасти чап ҷеб дорад. Фирдавс мустақиман ин зарбаи сабук буд. хуб акнун Авлиёро бубинед гашта ё баргашта зарбаҳои қавии худро ба бадан ва пои рақиб мерасонад. ҳам даст ҳам пой наздик мешавад. Фирдавс Фармонов ҳарос дорад. фосила наздиктар мешавад. довар дар ин ҷо ишора дорад бигзор набард зиёдтар шавад. ҳолатҳо бубинед бо дасти чап ҷеби қавӣ Авлиё акнун шумораи зарбаҳои худро зиёдтар мекунад дар фосилаи наздиктар. ҳоло Фирдавс мехоҳад ки аз пои рақиб дорад ва рақибро афтонад. ин афзалият дорад текдаун агар ба шарте ки рақибро афтонад. аммо афтодани Авлиё Амирзодам кори осон нест. на Авлиё ҳеҷ гоҳ пои худро ба рақиб намедиҳад ва худро дар ҳолати текдаун намедиҳад. баръакси ҳол аз боло зарба мезанад. зарбаҳои канорӣ Фирдавс Фармонов бошад. бо доштани пой ҳеҷ афзалият надорад. акнун Фирдавс худро раҳо мекунад. Авлиё ва Фирдавс бошад зери зарбаҳои мебонад. Авлиё акнун аз боло варзишгари мо имконияти хуб дорад ки ба хубӣ ё ба осонӣ зарбаҳои худро мустақиман ба рӯи рақиб расонад. Фирдавс бошад бетоқатӣ мекунад. аммо Авлиё ҳамоно зарбаҳои худ беҷавоб ҳастанд. чанд зарбаи беҷавобро довар нигоҳ мекунад. дар ҳолати агар беҷавоб бошанд зарбаҳо пас маҷбур мешавад довар ин ҳолатро манъ кунад. ҳоло бубинед довар ишора дорад. на тамом дигар тоқат надорад ва ин бурд аст барои Авлиё Амирзода. варзишгарои мо бовар кунед сонияҳо пушти сар мегарданду ғолибиятро ба даст меоранд. нокаути техникӣ Авлиё Амирзода Evolution муборак шавад пирӯзӣ. Итак, дамы и господа, турнир продолжается, и вашему вниманию двухраундовый поединок в легчайшем весе. И первым добро пожаловать представитель Республики Узбекистан. Встречайте Хасан Алхамов. Добро пожаловать представитель Таджикистана. Он носит прозвище Злой. Исфандияр Кадиров. В синем углу
Ему 22 года, рост 167 сантиметров, вес 63,6 килограмма. Дамы и господа, он чемпион Узбекистана по панкратиону, представляющий Республику Узбекистан, Фотон Хасан Алфамов. Его соперник в красном углу, бойцу 23 года, рост 170 сантиметров, вес 61,4 килограмма. В его активе один бой, который он завершил победой. Он представляет бойцовский клуб Ахмат Таджикистан. Приветствуйте! Исфандиор Свой Кадиров! Рефери поединка Арсен. میرویم با نبرد نوبتی از کنار صبح ورزشکار ما اسفندیار قادرов از کلوب ورزشی اوالیوشن با رکورد 1-0 بر مقابل حسن علامов از جمهوری ازبکستان 22 سال دارد. رقیب و ورزشکار ما باشد 23 سال است. الکساندر زاگورسکی هر دو را معرفی کرد و داور مرکز قاعده‌های صنعت محاربه‌های آمیخته را برای آنها فهمانید و اکنون فرصت برای آغاز نبرد. بله رفتیم. تاجیکستان ازبکستان نبرد آغاز شد. ورزشکار ما از کنار سرخ است. هیئت منتخب تاجیکستان از کنار سرخ و ورزشکاران ازبک از کنار کبود مبارزه میبرند. حالا در حال حسن علامов میخواهد که در فرصت کوتاه‌تری با ضربه های قوی پیش اسفندیار قادرов را از پای افشاند. اما اسفندیار حالا با قد بلند دستان دراز امکانیت های خوب دارد برای حسن علامов را علام‌آور کردن. راستا اطراف یکدیگر چرخ میزنند. اینجا اسفندیار قادرов طریق پای لو کیک داور نظارت میبرد. حسن علامов نماینده جمهوری ازبکستان چند ضربه خود را برای اسفندیار میآورد. اسفندیار کنار میرود ولی ضربه های قوی خود را هیچگاه مد نظر نمیکند. حسن اسفندیار روبروی یکدیگر هستند. طریق پای بسیار هم لو کیک هم های کیک میگویند. ضربه های کمربند پایان و کمربند بالا است که اینجا از جانب ورزشکار ما اسفندیار قادرов میزند. حسن هم از رقیب گریزان است. برعکس حال هجوم میخواهد کند. در اینجا اکنون حالت پرتری نمی شود. هر دو راستا دوباره برمیخیزند و ببینید برخورد قوی اسفندیار ورزشکار ما از کنار سرخ دست به شکای سرخ دارد بر مقابل حسن ورزشکار جمهوری ازبکستان. برخورد قوی این ناکاوت است. باور کنید در حالی که حسن علامov برای رقیبی اومد علامه حسنов اومد. بله وقتید و اسفندیار قادرov طریق مشتی بسیار پرقوت سرعت کش رقیب را بر ناکاوت آورد. Минута и 50 секунд самого первого раунда. Победу нокаутом одержал اسفندیار قادرов. Evolution آفرین ناکاوت. تاجیکستان با پیش. В Душанбе становится все жарче, и это неудивительно, ведь с вами глобальная ассоциация MMA Pro. И мы продолжаем, представляем вам двухраундовый поединок в промежуточном весе 58 килограммов. В октагон добро пожаловать представителю Узбекистана. Он носит прозвище Зверь Султан Ташпулфатов. Дамы и господа, встречаем его соперника. Он из Таджикистана. И в этом бою взял боевое прозвище «Убийца зверей» Мухаммад Кадир.
Знакомьтесь, боец в синем углу. Ему 17 лет. Рост 168 сантиметров, вес 58 килограммов ровно. Профессиональный рекорд 2 победы, без поражений. Дамы и господа, он чемпион Узбекистана по боевому самбо. Приветствуйте, Султан Зверь Атошкулватов! А вот и его соперник красного угла октагона. Ему 17 лет, рост 170 сантиметров, вес 57,5 килограмма. Профессиональный рекорд. Один бой, в котором одержана победа, но он многократный чемпион Таджикистана по ММА, панкратиону, боевому самбо и грэпплингу, представляющий клуб X-Fit из Душанбе, Таджикистан, Фотон Мухаммад Кабир, убийца зверей Назарзада! Ревидинга Арсен. акнун муборизаи хеле ҳам дидани ва баҳснок миёни ду варзишкар аритар аз варзишгари мо Муҳаммад Кабир Назарзода. ин варзишгаре ки ҳанӯз 17 сол дорад бо рекорди 1-0. акнун бубинед инҷо баҳсангез миёни Султон Тошпулатов, варзишгари Ӯзбекистон. он низ 17 сол дорад. бар муқобили варзишгари мо акнун рӯбарӯи якдигар истоданд. ҳоло ин набарди баҳсангез миёни Султон мехоҳад султонӣ кунад, вале дар муқобили Муҳаммад Кабир ки кабир аст дар кори худ, ман ҳеҷ боварӣ надорам ки дар ин ҷо Султон дар ин набард султонӣ кунад. ҳоло рӯбарӯи якдигар ҳастанд. ҳарду ҷавон ҳастанд. бубинед дар ин ҷо як ҳуҷуми Султон Тошпулатов, аммо ҳайкики бисёр ҳам қавӣ буд. ҳоло бо ҳам меоянд. бубинед тареки зарба задан дар ҳолати партери. дар ин ҷо варзишгари мо Муҳаммад Кабир Назарзода рақибро бигирад, аз пушт мегузарад. дар ҳолати буғӣ кардан хеле имконияти хуб аст. Султон то куҷо султонӣ карда метавонад? замин афтидааст ва довара атрофи онҳо чарх мезанад. сарпарасти кул X-Bet дар ин ҷо акс ёфтааст. бубинед варзишгари мо Муҳаммад Кабир Назарзода акнун зарбаҳои паҳлӯи худро ба кор мебарад. тареқи пой қулф андохтааст ва ҳеҷ гоҳ барои Султон намегузорад ки султони ин набард бошад. аз пушт ҳолати часпиш бисёр хуб аст. ин ҳолат метавонад ки рақибро ҳар лаҳза ҳар самте ки хоҳад акнун гардан мегирад. ҳолати дар ин ҷо таслим мегардад. ҳоло бале таслим мешавад. султонӣ намекунад, вале Муҳаммад Кабир Назарзода дар ин ҷо тавонист ки бо гузашти ҳудуди 1 дақиқа камтар дар ин ҷо акнун ин набарди баҳсангезро бо пирӯзӣ ҷамъбаст кунад. муборак шавад. офарин. дар ин ҷо ба хотири шодию тараб акнун Муҳаммад Кабир Назарзода ба гардан парчами кишвар аст ва пирӯзии хешро истиқбол хоҳад кард. Александр Загорский. Ревидинга Арсен. Остановил бой через минуты 25 секунд первого раунда. Удушающим приемом свою вторую победу в профессиональном ММА записывает Мухаммад Кабир, убийца зверей Назарзода. Назарзода. муборак шавад пирӯзӣ. роҳбари Федератсияи ҷиу-ҷитсуи Тоҷикистон Турсунзода Раҷабалӣ барои ҷоизадор ва ғолиб Муҳаммад Кабир Назарзода тақдим мекунад медалҳоро. аз ҷониби роҳбарияти X-Fit ҳам барои онҳо қадрдонӣ мешаванд. дар паҳлӯи падар ва мураббиёне ки ӯро тарбия карданд. Красный угол. Добро пожаловать, представитель Таджикистана. Встречайте, Заир Джоразада!
Знакомьтесь, боец в синем углу. Ему 26 лет, рост 170 сантиметров, вес 63,4 килограмма. Он представляет Республику Узбекистан. Фотом Лазиз Джаборов. Его соперник в красном углу клетки. Бойцу 40 лет, его рост 170 сантиметров, а вес 63,2 килограмма. Его в активе один бой, который он завершил победой, представляющий клуб X-Fit Душанбе из Таджикистана. Приветствуйте, Заир Джоразада! Рефери Мирзо Мадамидов. دوستان عزیز اکنون میرویم با نبرد تاریخی هم بگویم خطا نمیکنیم. در اینجا برای مخصوصا جوانان عبرت آموزش است. ببینید ورزشکار ما زهیر جورزاده کارمند مقامات حفظی حقوق از کنار سرخ بر مقابل رقیب جوانش 26 ساله لازیز جباروف مبارزه میبرد. جمهوری ازبکستان از کنار کبوت. این ورزشکار ما ببینید 40 سال دارد، نوبسته از 39 سال در اینجا اکنون با یک هیجان لذیذ لذت نبرد را میخواهد، اما زهیر جورزاده در مقابل او قوی میستد. حالا نو شروع شده است رقابت و باز لوکیک های لذیذ جباروف بر پای ورزشکار ما برمیخورند. در اینجا زهیر جورزاده باشد. این ورزشکار از کلوب ورزشی ایکس فیت است با رکورد 1-0. او ما با تخلص پروکورور میدونیم و ورزشکار بسیار از روی آداب و اخلاق. باور کنید آداب و اخلاقی که زهیر جورزاده دارد برای نورسان و جوانان عبرت است، اما 30 سال هم با او عبرت دیگران است که ببینید بر مقابل رقیبانی که 26 سال چگونه در همون اوج کمالات هستند، یعنی در اوج کمالات نبرد هستند مبارزه میبرد. در اینجا یک ضربه خیلی خوبه زهیر اکنون رقیب را میافتاند. لذیذ چیکار میکند؟ لذیذ میخواهد که در زمین زهیر را دارد، اما زهیر نمیدهد. یک حالت مشکل زمین کار کردن برای آنها. دستی زهیر را داشته است، دستی راست را. حالا اکنون زهیر امکانی دارد برای گرفتن، از پشت گذشتن. دوباره لذیذ جباروف زهیر جورزاده را زمین میماند. کار در زمین است، داور نظارت میبرد این حالت را. بسیار قوی داشته است لذیذ جباروف، اما زهیر جورزاده هیچگاه از این حالت مشکل نمیخواهد که خود را به دست رقیب دهد. بسیار مشکل است. نوبسته از زیر بودن در اینجا زهیر ضربه های خود را همه را بر مقابل رقیب روانه می کند. آنها در حالت پرتری هستند. یک حالت بسیار مشکل برای زهیر است، حالت نفس تنگی است، ولی با وجود این اکنون حالا در اینجا همون قوه، توانایی، قدرت لازم است که در این حالت های مشکل داور آنها را اکنون از راستا میبرد، چون که در اینجا بسیار حالت توقف یا پاوزه میگوییم زیادتر میشود و داور مجبور است که در حالت کار نکردن، حالت پاوزه شدن آنها را برخیزاند و نبرد را از راستا فایتینگ گوید. اکنون بار دیگر زهیر میچسبد نوبت. لذیذ جباروف معلوم است که لذیذ جوانتر است. یک ضربه در اینجا، حالت چسبیش برخورد خوبتر بشود. حالا اکنون ورزشکار ازبکستانی کنار میرود. زهیر باشد در فاصله نزدیکتر بخواهد ضربه ها را به کار برد. طریق پای دست ببینید زهیر هم ضربه های خوب دارد. اگر این حالت رسیش می بود شاید در اینجا لذیذ اکنون به لذت برد میماند. زهیر باشد ورزشکار 40 سال دارد ببینید، اما مثل جوانان است. هم راستا ایستادنش، هم ضربه هایش، هم فاصله نزدیک شدنش. دوباره در اینجا اکنون لذیذ حالت پرتری رو بکر بود، اما ببینید زهیر گردن داشته است. شاید این امکانیت خوب باشد برای ورزشکار ما، قوی می‌دارد. آنها با هم می‌آیند. این نوبت اکنون برعکس حال می‌شود. ستکه داشتن ممکن است. ورزشکار ازبک هر لحظه مجبور بشود که ستکه را دارد. نبرد در مرکز می‌آید و اکنون زهیر همانا پر قوه داشته است. گردن رقیب را
Лазиз Ҷаборов бошад аз ин ҳолати мушкил. Акнун нафастангии навбат барои варзишгари ӯзбек аст. Бибинед бо як зуру таворӯй мехоҳад ки гардани худро раҳо кунад, аммо Зоир мошина кам доштааст. Новаста аз поён будам. ҳоло бо мушкилӣ шояд инҷо гардан раҳо кунад. бале, гардан раҳо мекунад Лазиз Ҷаборов ва Зоир бояд аз ин ҳолати мушкил имконият барои Муҳаммад Акнун. офарин, ин ҳолати хуб буд, чун аз мушкили вазъи мураккаб худро раҳо кардан аст. тараки дастаҳо, бибинед, дастҳо зарбаҳоро ба кор мебарад. дар ин ҷо Зоир зери муштори худ қарор медиҳад рақибро. рақиб маҷбур мешавад тараки даст нишон медиҳад, аммо Зоир бошад ҳамоно зарбаҳои беҷавоби худро ба кор мебарад. ин нокаути техникӣ аст. офарин, ана ин мардонагӣ аст ки дар чин солагӣ бо ҷавони қавӣ мубориза бурданду. аммо ӯро бибинед, Муҳаммад Кабир Назарзода ӯро гӯш мегирад, чунки ҳар дуто ҳамтолор ҳастанд ва захматҳои Зоирро хуб медонад. ин аст дар ҳам шодию тара паҳлӯи якдигар буданд. Президент Федерации Таджикистана Болот Назаров для награждения. Добро пожаловать! И генеральный директор X-Fit Павел Родин. Мы готовы к церемонии награждения. Бойцы на середину. инҷо акнун ба хотири пуракрор дӯстони азиз ро ғолиб метонад. Первого раунда. Техническим нокаутом. Добивание. Победу одержал Зоир Прокурор. Зоир Прокурор Ҷуръатзода. ғолибият муборак бошад. хеле мушкил буд, вале шаҳди пирӯзӣ барои ӯ буд. сертификат аз ҷониби толори варзиши X-Fit роҳбари ӯ тақдим мекунад барои Зоир. Зоирро бисёр ҳам дӯст медоранд. бибинед, эҳтиром доранд нисбати ӯ. роҳбари Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехта. Добро пожаловать представителю Узбекистана. Встречайте Умед Акмалов. Oh my God. Встречаем его соперника в красном углу. Он представляет Республику Таджикистан и носит прозвище Борз Юсуф Бабизада. La gente está muy loca. В синем углу октагона 20-летний боец ростом 168 сантиметров и весом 61,1 килограмма. Он чемпион Узбекистана по боевому самбо из Республики Узбекистан. Фото Умед Акмалов. Его соперник в красном углу. Ему так же, как и сопернику, 20 лет. Рост 170 сантиметров, вес 61,2 килограмма. Он чемпион Таджикистана по ММА из Республики Таджикистан. Приветствуйте, Юсуф Борз Бабизада. Рефери Арсен. акнун дӯстони азиз меравем ба набарди навбатӣ. Юсуф Бобизода, варзишгари 20-солаи мо аз канори сурх, бар муқобили рақиби 20-солааш аз ҷумҳурии Узбекистон Умед Акмалов канори кабуд набардро оғоз мекунанд.
Юсуф Бобизода бародар яке аз варзишгароне ки ӯро мо хуб медонем, Файзиддине ки дар набардҳои санъати муҳорибаҳои омехта мубориза мебурд. Онҳо ҳарду таҳти роҳбарии як мураббии ҷавон Ҷаҳонгир Тоиров машқварзӣ мекунанд аз клуби варзиши Истиқлол. На инҷо Умед Акмалов варзишгари ҳарчанд ки барои мо 20 сол нишон медиҳанд, вале фикр мекунам аз рӯи сол бузургтар аст. Ҳоло Юсуф Бобизода бар муқобили ӯ тариқи муштони худ ба кор мебарад. Юсуфона ба рақиб наздиктар мешавад. умед бошад ба умеди пирӯзӣ, вале аз зарбаҳои Юсуф худро канор мебарад. бо вуҷуди канор бурдан зарбаи қавӣ буд, тариқи даст. бубинед акнун умедро ба ҳолати ноговор овард зарбаи Юсуф Бобизода. зудубора бармегардад. Умед Акмалов намояндаи ҷумҳурии Узбекистон канор меравад. тариқи зарбаҳои хуб дорад. Юсуф Бобизода бубинед акнун рақибро додааст. нокаут аст. нокауте ки барои Юсуфи ҷавон муяссар гардид, дуру дароз давом накард. Юсуф Бобизода Тоҷикистон. бубинед муштию ана бародараш аст. бубинед Истиқлол аз клуби варзиши Истиқлол Файзиддин бародар дар паҳлӯяш ки мо болотар дар бораи маълумот додем ва ин пирӯзиро барои Юсуф Бобизода Ҷаҳонгир Тоиров ҷо аст то шаҳди шогирдро дар инҷо бубинад. Офарин. Итак, мы готовы к церемонии награждения. В октагоне президент Федерации ММА Полот Назаров и генеральный директор X-Fit Павел Родин. аз ҷониби роҳбарияти толори варзиши X-Fit Александр Загорский Итак, дамы и господа, ғолиб Юсуф Бобизодаро маърифӣ мекунад. Первого раунда техническим нокаутом добивание победу одержал Юсуф Бобизода. медалҳои ифтихорӣ барои ҷоизадорон ва ғолиб тақдим мешавад. ҳамчунин сертификат ва сарпарастони мусобиқот ҳам Xbet ва Gorilla. В октагон добро пожаловать представители Узбекистана. Встречайте Тунят Ельмурадов. Займет представитель Таджикистана. Встречайте Худайор Раджабзада. Боец в синем углу, ему 19 лет, рост 172 сантиметра, вес 66 килограммов ровно. Он представляет Республику Узбекистан. Фото Тунят Ельмурадов. А вот и его соперник в красном углу. Его рост 172 сантиметра, а вес 66 килограммов ровно. Профессиональный рекорд, один бой, в котором одержана победа. Он представляет бойцовский клуб Ахмат Таджикистан. Фото Худайор Раджабзада. Рефери поединка Арсен. Давайте на середину.
рақобати навбати дӯстони азиз аз канори сурвардишгари мо худоёр раҷабзода бо рекорди 1-0 аз клуби варзиши Evolution бар муқобили Мунис Ҷонов 25 сола варзишгар аз канори Кабут намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон. Акнун равобити дӯстӣ миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон моро пайванд мекунад бо баргузории чунин мусобиқаҳо. мо аз дӯстӣ мегӯем ва зарбаҳои аввалро Мунис ба ҷониби мо мебарад. бубинед дар инҷо худоёрро бубинед канор меравад. ин зарбаҳои намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳам қавӣ аст. ҷумҳурии Ӯзбекистон низ мактаби хуби санъати муҳорибаҳои омехтаро дорад ва мин ҷумла дар гӯштин дар санъати муҳорибаҳои омехта албатта мо бояд бо онҳо ҳам дӯстона яъне набардҳои дӯстонае ки ҳоло мегузарад аминҳоро баргузор кунем. ҳам таҷриба барои варзишгарони мо мешавад, ҳам дӯстӣ миёни тоҷикону ӯзбекон бештар мегардад. худоёр акнун дар замин кор мекунад. олати замин зарбаҳои беҷавоби худро мехоҳад барои рақиб расонад. ин мусобиқот низ ба хотири дӯстӣ аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар якҷоягӣ бо Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехта MMA мегӯянд ки дар он ҷо баргузор мегардад. мақсад ин мустаҳкам кардани дӯстии робитаҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон аст. маҳз яке аз шохаҳо ё соҳаҳое ки дӯстӣ моро қавитар мегардонад ва ҳар лаҳза ҳам ба якдигар ошно мешаванд, ҳам якдигарро хуб медонанд, ҳам набарди дӯстона. бубинед 2 раунд муқаррар шудааст, вале дар ин 2 раунд мубориза мебаранд. дар анҷом новаста аз бурду бохт дасти мардонагӣ мегиранд. ба хотири дӯстӣ онҳо бародар мешаванд. варзиш ин аст. аммо чун мегӯянд ки бидуни қоида, умуман варзише нест ки бидуни қоида. ин ғайриимкон аст. MMA қоидаҳои худро дорад, ҳатто зарбаҳое ки мамнӯъ ҳастанд, зарбаҳое ҳастанд ки онҳо низ албатта ба назар гирифта мешавад. ин албатта қоида дорад. хуб мо мавзӯъро камтор кашод додем, вале бармегардем ба набарди худоёр раҷабзода. ин варзишгаре ки аз клуби варзиши Evolution аст, зодаи Мастшоҳ. бибинед зарбаҳои варзиш Мастшоҳ ки мактаби хуби набар дорад, чӣ камарбандӣ, чӣ санъати муҳорибаҳои омехта. худ Фаридун Одилов ки намунаи аз ҳамин варзишгарон аст ки дар пайравӣ ба кори Фаридун имрӯз ҷавонони қавӣ ҳам ҳастанд, мисли худоёр раҷабзода ки бо онҳо хеле наздик ҳастанд, дар як толор машқ мекарданд. вале муттаҳид кардани онҳо албатта дар як сатҳи хуб гузаронидан ин ҳам обрӯ аст барои варзишгарон, ҳам метавонад ки таҷрибаи онҳоро боз ғанитар гардонад ва инҳо аз ҳамин ҷо оғоз дар мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад кунанд. ин мактаб аст барои онҳо. хуб барои худоёр имконияти хуб аст то ба акнун боло нишаста зарбаҳои худро ба кор барад. барои Мунисона дар замин аст. худоёр новаста аст, ҳолати дошти рақиб зарба мезанад. бубинед Мунис бошад тариқи пой мехоҳад ки зарбаҳои рақибро боз дорад, вале худоёр раҷабзода зарбаҳои худро оҳиста ҳам бошад, вале оҳистае ки мақсаднок аст, як барои рақиб мезанад. зарбаҳои худро акнун ҳоло барои худоёр бисёр ҳолатҳои хубтар аст. довар чӣ мегӯяд? довар назорат дорад, ҳисоб мекунад бо гузашти зарбаҳои беҷавобӣ албатта рақобатро манъ хоҳад кард. ҳоло довар шуморида истодааст. рақиб аз поён ҳаракат дорад. тамом. ин ҳолат нокаути техникӣ аст. худоёр раҷабзода, клуб Evolution инҷо пирӯзии варзишгаро ҳадя мекунад. Мунис бошад. акнун бар муқобили варзишгари мо қавӣ истода натонист. Тоҷикистон ба пеш, қавӣ пай карораш ба пеш, мисоли худоёр раҷабзода. Итак, время остановки боя 3 минуты и 47 секунд первого раунда. Техническим нокаутом добивания победу одержал худоёр раҷабзода, Ахмад, Таджикистан. ҳоло нишонаҳо тақдим мешаванд, ҳамчунин
инҷо мардоне ки барои рушду равнақи санъати муҳорибаҳои омехта дастгир ҳастанд. Офарин ба чунин сарпарастоне ки паҳлӯи кумитаи тадорукот аст, махсусан дастгирии чунин ҷавонмардон метавонад ки дар рушду равнақи санъати муҳорибаҳои омехта нақшгузор бошад. Офарин. Вашему вниманию двухраундовый поединок в легчайшем весе. И первым добро пожаловать представитель Узбекистана Тониор Салиев. Красный угол идет представитель Таджикистана. Встречайте, Рустам Ахмадиев. Знакомьтесь, боец в синем углу, ему 20 лет, рост 170 сантиметров, вес 61 килограмм ровно. Это профессиональный дебют спортсмена. Он представляет Республику Узбекистан. Вот он, Тониор Салиев. А вот и его соперник в красном углу клетки. Бойцу 21 год, его рост 170 сантиметров, а вес 61 килограмм ровно. Так же, как и у соперника профессиональный дебют, он представляет Республику Таджикистан при мощной поддержке своих фанатов. Рустам Ахмадиев. акнун дӯстони азиз меравем ба наварди навбати Рустам Маҳмадиев, 21 сола варзишкар ки ҳоло дар хизмати артиши миллӣ аст. Бар муқобили Дониор Солиев, намояндаи ҷумҳурии Узбекистон набард мекунад. Дониор яку якбора саросима ур мезанад ва ин зарбаи қавӣ Рустамона бе дурудароз давом намекунад. Офарин, ин шояд чанд сонияи рекордӣ аст ки дар ин ҷо Рустам Маҳмадиев бар муқобили рақиб равона кард ва ӯро бародарвор оғӯш мегирад. Аммо барои Рустам ин рақиб қадар дурудароз давом накард. Рустам Маҳмадиев, Ваҳдат, Тоҷикистон, рақибро дар як муҳлати кӯтоҳ шикаст дод ва зарбаҳои беҷавоби ӯ маҷбур шуд барои шикасташ. Через 15 секунд первого раунда техническим нокаутом добивание победу одержал Рустам Маҳмадиев, Таджикистан. Раҷабали Маҳмадиев ки доимо паҳлӯи писар аст, ҳоло аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехта MMA барои Рустам ва Дониор нишонаҳо тақдим мешаванд. И победитель Рустам Маҳмадиев. Рустам Маҳмадиев аз ҷониби Пулоҷон Назаров ҳоло бо нишон ва ҳамчунин аз ҷониби X-Fit сертификат тақдим мешавад. Муборак шавад. Первым в синий угол. Добро пожаловать представителю Узбекистана. Встречайте, Фотех Гембатов.
Красный угол идет представитель Таджикистана Адиб Назришоев. Представляю соперников. Боец в синем углу, ему 20 лет, рост 175 сантиметров, вес 68 килограммов, ровно. Профессиональный рекорд, один бой, в котором одержана победа. Он представляет Республику Узбекистан Фотон Фотех Нематов. А вот его соперник в красном углу, ему 25 лет. Его рост 175 сантиметров, а вес 69,8 килограмма. Профессиональный рекорд такой же, как у оппонента. Один бой, одна победа. Он чемпион Таджикистана по ММА, представляющий Республику Таджикистан. Приветствуйте, Адиб Назришоев. акнун дӯстони азиз дар ин ҷо Адиб Назришоев 25 сола варзишгари мо бо тахаллуси воин аз клуби варзиши Effect бар муқобили Нургази Нуржиягул. ин варзишгар аз Қазоқистон аст ки муқобили ӯ мебарояд. ин мусобиқоти байналмилалӣ аст ки варзишгарони ҷумҳурии Узбекистон ва Қазоқистон даъват гардиданд. ҳоло варзишгари Қазоқ Нургази аз карори кабут аст ва Адиб муқобили ӯ бо дастпӯшакҳои сурх аст, бо шорти сурх ҳамчунин аст аз клуби варзиши Effect Тоҷикистон. ин федератсия ҳанактараш ММА ҳоло ҷамъоварандаи дигар варзишгарони толорҳои дигар аст ки хуб аст ки аз як ҷиҳат метавонад ки онҳоро бо ҳам муттаҳид содад ва як дастаи Тоҷикистонро барпо намояд. Адиб қадаш баланд аст. Нургази бошад. оҳо варзишгари Қазоқ пои Адибро дошт лаҳзае, вале ин дуру дароз давом накард. ҳоло бармегардад. онҳо қадар зарбаҳои қавиро то ҳанӯз ба кор набурданд. аз якдигар бисёр эҳтиёт мекунанд. дар фосилаи дур мубориза мебаранд. Адиб як зарбаҳои ҳайкик ба кор мебарад. Нургази бошад дар муқобили ӯ истодааст, зарбаҳои ӯро ба осонӣ қабул мекунад, вале ҳамон суръатнокӣ ҳанӯз эҳсос намешавад. оромона мубориза мебаранд. он набардҳое ки қаблан бисёр бо суръат буд. оҳ Адиб пушти пои рақиб зарба мезанад. Нургази бошад. барои паҳлӯ афтидан. ҳоло дубора рӯбарӯи якдигар истодан. бобинед айкикҳои бисёр хатарнокро Адиб ба кор бурдани аст. Нургази бошад. варзишгари Қазоқ рӯбарӯю истодааст. атрофи якдигар чарх мезананд. довар ором аст. довар ишора мекунад ки он суръатнокӣ бештар бошад. Нургази акнун бархурд каме суръатафзоӣ мешавад.
барои якдигар истодан. Ин зарба чӣ буд? Нургазиро ба замин афтод ва Нургазӣ дубора бархост. Адиб бошад аз клуби варзиши Эффект. Оҳо, ҷавобан ҳамон зарбаро Нургазӣ одоб кап афтид. лаҳзаи бархӯрд таваққуф шуд ва дубора акнун онҳо бо ҳам рӯбарӯй омаданд. дар инҷо мухлисон мехоҳанд ки ҳамон набарди суратнок дуро бубинанд. оромон аст. бархӯрд пӯи рақибро доштааст. бубинед дар инҷо акнун Адиб бар ҳолати партерӣ гузашт ва дар ҳол гардани рақибро гирифтааст. аз пушт мехоҳад гузарад. ин ҳолат бояд хубтар гузарад то мавқеи худро мустаҳкам намояд ва баъдан гардан гирад. ба қавли дигар мегӯянд ҳолати буғӣ кардан бисёр имконияти хуб аст. барои буғӣ кардан сараввал бояд варзишгар аз боло мавқеи худро мустаҳкам намояд ва баъдан ҳолатҳои хубтарро пайдо намояд, ё ҳолати ладодани даст ё буғӣ кардан. ду ҳолате ки метавонад дар замин бо пирӯзӣ ҷамъбаста. ҳамчунин зарбаҳои канорӣ ҳам метавонад ки пеш аз моҳлат Адибро дастболо гардонад. Адиб зарба месанад. довар энро накаути техникӣ мебинад ва қароре меояд ки ин набардро боз дорад ва Адибе ки дар ин ҷо пирӯзиро ба даст овард. ҳарчанд ки ӯ ҳам дар муқобили рақиб хаста буд, вале тавонист билохира корро ба суди худ ҷамъбаст намояд. Техническим нокаутом. Добивание. Победу одержал Адиб Назрешаев. Таджикистан. И глобальная ассоциация ММА и Федерация ММА Таджикистана представляют вам бои основного карда, первый из которых двухраундовый поединок в легчайшем весе. И первым в синий угол представляю вам бойца из Узбекистана Мухаммад Мелипоев. Встречайте его соперника в красном углу. Он из Таджикистана и носит прозвище Шейх Сухраманин Шайхов. И наш знакомьтесь, боец в синем углу. Ему 21 год, рост 172 сантиметра, вес 61 килограмм ровно. Его активе один бой, который он завершил победой. Представляющий Узбекистан Мухаммад Мелипоев. Его соперник в красном углу. Ему 21 год, рост 176 сантиметров, вес 61 килограмм ровно. Профессиональный рекорд 3 победы, ни одного поражения, дамы и господа. Он многократный чемпион турниров по ММА и грэпплингу, представляющий республику Таджикистан, доселе непобежденный Срухобали Шейх Шайхов. Рефери поединка Аббас Ерлик. Вазни 61 кило. 21 сола варзишгари мо аз канори сурх ин Сухробали Шайхов аст бар муқобили Муҳаммад Мелипоев аз канори кабуд бо рекорди 1-0 варзишгари узбек ва Шайх бошад бо рекорди 3-0. набард миёни онҳо оғоз мешавад. намояндаи ҷумҳурии Узбекистон аз канори кабуд аст, мочу ҳарвақта аз канори сурх Сухробали Шайхов зарбаҳои қавӣ дорад.
бубиред ҳараке пой айкикои бисёр қавиро ба сӯи рақиб мебарад. рақиб 21 сол дорад, бо ӯ ҳам сол аст. дар муқобили якдигар бубиред зарбаҳои қавиро ба кор бурдани ҳастанд. дар ин ҷо акнун ҳолати партери ба кор меравад, дарҳол замин меафтад. дар ин ҷо мехоҳад ки Шайхов рақибро самти дигар афтонад ё гардан гирад. самти дигар афтодани аст. тобиш ё тоб додани рақиб ба самти дигар, тое ки акнун мавқеи худро боло нишаста ба кор бараду ба зарбаҳо ё силсила зарбаҳои худро озодона, бале ҳамин шакл ба кор барад. акнун рақиб маҷбур аст. ин нокаути техникӣ аст ки дар ин ҷо довари қазоқ набардро ба суди суҳробалӣ Шайхов мебинад ва дарҳол ба хотири саломатии варзишгарон ин набардро боз медорад. рақобатҳое ки тез-тез ба суди варзишгарони мо ҷамъбаст мешаванд. Александр Загорский эълон мекунад. 8 секунд первого раунда. Техническим нокаутом добивания победу одержал Сухробали Шайхов, Таджикистан. Шейх тахаллуси аст. Шайхов ба гардан нишони тиллоӣ мекунад. ба даст обҳои қувваафзоӣ мегӯянд ки гарела ҳамчун сарпараст ҳастанд ва сертификати X-Fit албатта дар дасти онҳо аст. Это двукратный бой в наилегчайшем весе. И первым добро пожаловать представитель Узбекистана. Он носит прозвище Гора. Умедшон Давронов. Красный угол. Он из Таджикистана. И его прозвище Торнадо. Мохаммадамин Шамолов. ҳамдиёрони азиз, акнун набарди таърихии дигари рақобати варзишгарони 58 кило аст. Муҳаммад Амин Шамолов бо тахаллуси Торнадо бар муқобили Умедҷон Давронов, 19-сола варзишгари ҷумҳурии Узбекистон аз канори сурх. рақобате ки варзишгари мо Шамоловро аз сулолаи Шамоловҳо ба ҳашткунҷа меорад. аслан ки сулолаи онҳо ба гӯштин майлу рағбат доштанд, ҳоло акнун аз гӯштин сарчашма ба санъати моҳрибаҳои омехтааст. Муҳаммад Амин Шамолов дар пайравӣ ба кори падар амак ҳоло аз клуби варзиши X-Fit Душанбе маърифӣ мешавад. чандин солҳоест ки ман ӯро медонам ки бо ҳамроҳии Муҳаммад Кабир Назарзода паҳлӯи ҳамдигар ба мисли бародар ҳастанду дар набардҳо доимо бародарбор бар муқобили рақибон мубориза мебаранд. ба қавли дигар як оила ҳастанд. оилае ки ҳарду ҳамсол ҳастанд, фикр мекунам ҳамсол ҳастанд, баробар ҳастанд ва ҳарду натиҷаҳои хубро доранд. хуб, акнун ин аввал мебинем ки дар ин ҷо Муҳаммад Амин Шамолов Торнадо бар муқобили рақиб чӣ гуна сурати шамолро ба кор мебарад. мо ки ӯро аз рӯи Шамолов гуфта ба хотири дастоварди пеш аз муҳлаташ мегӯем, ба мисли вазиши шамол зарбаҳою бояд бошанд. ҳоло акнун мушоҳида бубинед як навои зебои дар ин ҷо дилфин макони набарди чемпионҳо аст. аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як фазои дилрабо аст. фикр мекунам ин шоми дилрабои душанбе ба мусобиқот боз ҳам як
زیباگی زم میکند با شهر دلربا یا همون انگشتی تاجیکستان. دوشنبه ببینید اکنون شاماروف ضربه های شمالی خود را برای رقیب امیدجان دورانوف به کار بردنی است. شاماروف کجا از ضربه های شمالی رقیب را سر اول می سنجد. امیدجان دورانوف، امیدجان هم قدی بلند دارد در مقابل او. این لوکیکی به ثمره امیدجان دورانوف. محمد امین فاصله را ببینید، یک ضربه جهشی عالی محمد امین به کار بردنی است. این حالت ها را بیشتر همچنین محمد کبیر هم به کار میبرد. حالت دادن گردن ببینید بسیار حالت خوب است. اکنون رقیب اکنون امکانیت را پیدا میکند که شمالوف را نه شمالوف چون پیشتر مقام خود را مستحکمتر میگرداند. اکنون رقیب را نزدی سیتکه آوردنی است و ببینید سراول باید جای نشستی خود را مستحکم کند. اما شیوهی که باید به مثل محمد کبیر باید قلف اندازد پای خود را سراول تا اینکه رقیب دیگر به دو سمت حرکت کردن نتواند، اما پای را رها نکند. شمالوف حالا گویا برو میشنیده باشد. ببینید ضربه های پهلویی از جانب محمد امین و رقیب امیدجان دورانوف در حالت بسیار نه همون حالتی اگر دوست یا برادر خود را میکرد شاید در اینجا اینقدر دور و دراز دوام نمیکرد، اما نوبسته به این اما این حالت میتواند که خطر هم است که در اینجا امیدجان دورانوف طریق پای خود ضربه های قوی خود را برای محمد امین زند. این حالت باید خوبتر سر اول به قول رقیب را قلف اندازد. خب زمین کار کردن است، حالت زمین نگاه داشتن است. محمد امین رقیب هم به قول دیگر مست میکند یا پول میگویند تا خود را از این حالت های مشکل رفع کند. داور مجبور میشد آنها را برخیزاند و اثر نو فایت گفته دوباره آنها را با هم آورد. فایت یا بوی یا نبرد. آنها بار دیگر اکنون رو برای یکدیگر میشوند. رقیب از های کیک برای رقیب این حالت گشته و برگشته رقیب رو هم در یک حالتی ناگوار می‌آورد. داور از جمهوری قزاقستان است. ببینید وقتی که ورزشکاران ازبک مبارزه میبرند داور قزاق است، وقتی که قزاق مبارزه میبرد داوران ازبک همچنین جلب گشتند. داوران ما هم خوب هستند. ضربه پهلویی از جانب امیدجان دورانوف قوی بود فکر میکنم. راستو ایستادند در روبروی یکدیگر. ضربه های خوب دارد امیدجان دورانوف را در نظر دارم. ورزشکار ازبک هم ضربه های قوی دارد. اما جهشی عالی، فقط احتیاط باید کرد تا داور رو زیر ضربه نگیریم. حالا اکنون شمالوف ضربه میزند. اکنون از بالا شمالوف بیست اکنون سرعت افزایی میکند برای گذشتن به مثل پیشتره. رقیب را بس پشت خواباندنی میشود. از پشت هم گذاشتن ممکن است برای شمالوف. حالا موقع خود را مستحکم اما کمی سراسی موار شمالوف. امکانیت های زیبا آمده است برای شمالوف. باید امکانیت ها را با کار برد، امکانیت های خوب را با کار برد. رقیب در حالی که با این شکل یا شیوه است باید از پشت گذارد یا بوغی نماید اینقدر دور و دراز نمیشه. حالا خوب است. اکنون همون حالتی که ما گفتیم این رو باید بر وقت تر میکرد. موقع خود را مستحکم میکند. حالت سکند جواب اکنون حالت ضربه زدن امکانیت خوب است در حالی که قلف انداخته است. شمالوف بیست میزند و داور این را نکاوت تکنیکی میبیند. محمد امین شمالوف از کلوب ورزشی ایکس فی دوشنبه با تخلص ترنادو رقیب را شکست داد.
в октагоне награждающие Плот Назаров, Павел Родин и медали серебряная и золотая. Итак, время остановки боя 4 минуты и 35 секунд первого раунда. Техническим нокаутом добивание победу одержал Мохаммад Амин Торнадо Шампова. Аплодисменты его сопернику Меджону Давродову. И общее памятное фото. В промежуточном весе 58 килограммов. И первый. Добро пожаловать, представитель Казахстана! Он носит прозвище «Волк». Встречайте, Нурназар Каримбой! На свой второй поединок в течение сегодняшнего вечера выходит представитель Таджикистана. В этот раз под прозвищем Технарь Мухаммад Хабиб Назарзода. Представляю вам соперника. Боец в синем углу. Ему 17 лет. Рост 168 сантиметров, вес 57,6 килограмма. Он чемпион Казахстана по ММА и боевому самбо, представляющий Республику Казахстан по прозвищу Волк Нурназар Каримбой. Его соперник в красном углу. Ему 17 лет. Рост 170 сантиметров, вес 57,8 килограмма. Профессиональный рекорд. 2 победы, ни одного поражения. Акнун бозгашт ё набарди дуюми Мухаммад Кабир Назарзодаи навбат акнун рақиб қазоқ аст. Варзишгари 17 сола Каримбой Нурназар бар муқобили Мухаммад Кабир Назарзода ҳоло бо рекорди 2 бар 0 варзишгари мо ба набард мебарояд. Аз клуби варзиши X-Fit Душанбе, Тоҷикистон бо тахаллуси Технар Загорский онҳоро муаррифӣ кард ва аз маркази 8 берун мебарад ва довар бошад файт гуфта онҳоро бо ҳам наздик меорад. ин рақобати дуюми Муҳаммад Кабири ҷавон аст ки муқобили рақиби
қазоқаш мебарояд. Сарабал узбек буд, дар баробари ӯ мубориза мебурд. Акнун Шамолов назар ба Муҳаммадкабири дӯст мекунем ки ин чӣ гуна мубориза мебарад. бубинед, рақиб дар инҷо иштибоҳ кард ва худро дифоъ мекунад. Нурназар бо иштибоҳ кардан дифоъ мекунад ва бубинед, Муҳаммадкабир акнун ба мисли Шамол зарбаҳои худро ба кор бурдани аст. Рақиб маҷбур аст ки пои ӯро дорад. Ҳолати бисёр мушкил аст. Аз пушт дубора басгашт ва бубинед, ҳолати бисёр ҳам қавӣ аст. Ана ин суратноки аст. Ана ин Шамол бар ин аст. Зарбаҳое ки аз боло мезанад. ҳоло Муҳаммадкабир мақоми худро мустаҳкамтар мекунад ва силсила зарбаҳои беҷавоби худро барои рақиб мебарад. Довар чӣ мегӯяд? Довар дар ин ҳолат бояд ин набардро манъ кунад. Бале, ана ин бурде ки пеш аз муҳлат аст. Офарин. Ана ин аст бурде ки пеш аз муҳлат. Дуюмин 3-0 рекорди ӯ мешавад ва ҳамоно Муҳаммадкабир ҷавон аст. Бояд бо ин ҷавонии худ ҳамчунин дар ин набардҳо бисёр эҳтиёткорона мубориза барад ки чунин чеҳраҳое ки кашф мегарданд ё ба қавли дигар инҳо гавҳаре ҳастанд ки кашф мегарданд ва барои нигоҳ дошти чунин гавҳарҳо бояд албатта кор барем. Хоб, Загорский эълон мекунад. Через 56 секунд первого раунда свою третью профессиональную победу техническим нокаутом одерживает Муҳаммадкабир Технарь Назар Саттар. Аплодисменты его сопернику Нурназару Керимбою и гром оваций победителю Муҳаммадкабир Назар Саттар. И общее фото. Итак, дамы и господа, все ближе и ближе. Два главных поединка вечера. А сейчас мы представляем вам двухраундовый бой в промежуточном весе 73 килограмма. И в синий угол добро пожаловать представителю Узбекистана. Он носит прозвище Лев Шахтур Ампонов. В красный угол добро пожаловать представитель Таджикистана по прозвищу Железный Дилшод. Дилшод Азимҷон ё Азимҷони Дилшод аниқтараш бар муқобили Шоҳнур Амонов. 23 сола варзишгари ҷумҳурии Узбекистон. Дилшод Азимҷони Дилшод бошад 20 сол дорад. Рекорди варзишгари моро 2-0 нишон медиҳам. Аз клуби варзиши X-Fit Душанбе Азимҷон аст. Азимҷон аз канори сурх аст ва Шоҳнур Амонов ҷумҳурии Узбекистон. Дӯстони азиз, ин набард ҳоло аз сари нав муаррифӣ мешавад. барои Шоҳнур Амоновро муаррифӣ мекунанд ва ҳамчунин Азимҷон ки аксаран мо иштибоҳ мекунем Дилшод мегӯем, вале дар асл Азимҷони Дилшод аст, яъне ном Азимҷон аст ва Дилшод бо номи падар. Его замерный красному углу. Ему 20 лет. Его рост 180 сантиметров, а вес 71,4 килограмма. Профессиональный рекорд точно такой же, как у оппонента. 2 победы без поражений. Он представляет клуб X-Fit Душанбе, Республика Таджикистан. Азимҷони Железный Дилшод. Рефери поединка Арсен. ҳоло
рақобат миёни Азимҷони Дилшод ва Шоҳнур Амонов намояндаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон шурӯъ хоҳад шуд. рӯбарои якдигар ҳастанд ва аз рӯи эҳтиром дасти якдигар мегиранд ва навард шурӯъ хоҳад шуд. Азимҷон бо Шоҳнур файт мегӯянд. онҳо бо ҳам меоянд. варзишгари ӯзбек ҳам бисёр ҳам чолоку ҷасур аст. Шоҳнур Амонов атрофи рақиб чарх мезанад. Дилшод қавӣ аст. Азимҷон қавӣ аст. Азимҷон бо азми қавӣ муқобили рақиб баромадааст. аз рӯи ҷусам Азимҷон бузургтар аст нисбат ба Шоҳнур Амонов, вале акнун набардро мебинем. дар инҷо як бархурд. рақиб дар ҳол худро дифоъ мекунад ва Азимҷон бо зарбаҳои зону дубора зарбаҳои зонуи бисёр ҳам хуб аст. ино бо тафсири забони русӣ удар калени мегӯянд. бисёр ҳам зарбаҳои қавӣ аст ки ин шаклро бештар муайтайҳо ба кор мебаранд. варзишгароне ки дар муайтай ҳастанд зарбаҳои зонувӣ ё ҳамон удар калениро ба кор мебаранд. ҳоло акнун Азимҷон ба рақиб ишора кард ки наздик биё. ин ҷебҳои бисёр ҳам қавӣ. Азимҷон бубинед дар инҷо рақибро чанд зарба мезанад. рақиб дар ҳолати ногувор аст. бояд аз инҷо Азимҷон акнун ба кор барад зарбаҳои худро бе чӣ ҷое ки дар ҳоле ки агар ин қадар хуб буд зарбаҳо ҳолати часпиш аст. на инҷо аввалин иштибоҳи Азимҷон буд. шояд 4-5 зарбаи дигар рақибро накаут мекард, вале Азимҷон заминро пеша гирифт. дар ҳоле ки пеша гирифтед партерро бубинед. инҷо акнун нафаси озоди Шоҳнур Рамонов мешавад. Азимҷон бояд худро на Азимҷон тариқи росто зарбаҳои хуб дошт. ҳоло ҳам имконияташ хуб аст. ҳоло ҳам метавонад гардан гирад. зарбаҳои паҳлӯиро ба кор барад. ҳоло ҳам имконияти зебо аст. акнун бубинед зарба мезанад. шояд ҳамин зарбаҳое ки бештар ба кор барад таслим гарда рақиб. бояд бештар зарба занад. рақиб Шоҳнур ҳам бисёр қавӣ аст. нобаста аст зарбаҳои рақиб ҳеҷ гоҳ таслим намешавад. ана ин аст рақиби арзишманде ки бубинед муқобили ин ҷусаи бузург набард мебарад. Азимҷон ҳарчӣ ки зарба мезанад рақиб таслим намешавад. аз ҷои ҳато бармехезад. ин қадар имкониятҳои хуб аст барои Азимҷон. бовар кунед инҷо наметавонад. Азимҷон ҳолати буғӣ кардан дар дасти ӯ аст. пас чиро нигоҳ доред? на зарбаҳои пушти сар мумкин аст. паҳлӯ бояд зарба занад. бубинед дар дасти ӯ аст. метавонад ки ҳолати буғӣ карданро ба кор барад. шояд мактаби партери барои Азимҷон хубтар набошад. ман намедонам ин қадар имкониятҳои зеборо ба кор бурдан барои Азимҷон бояд ӯ қадар дуру дароз давом накунад. довар нишон дорад. дар дасти ӯ аст. ҳоло ки метавонад ҳолатро пеша кунад. Шоҳнур Амонов 23 сола варзишгари ҷумҳурии Ӯзбекистон дифоъ мекунад худро. барои Азимҷон ҳеҷ имконият намедиҳад. пойро қулф намеандозад. Азимҷон пойу ӯ раҳо ҳастанд ва ин раҳои бубинед акнун раҳояту рақибро озод мекунад. ба фикрам хаста шуд Азимҷон ҳам. бале хаста шуд. баъзе аз варзишгаро ҳастанд ки қадар имконият дорад вале афсус ки ба кор бурда наметавонанд. дар ҳоле ки ин қадар ҳолатҳои хуб барои имконият буд. Азимҷон хаста шуд. ҳатто аз зарба задан хаста шуд. офарин ба Шоҳнур Амонов рақиб. офарин бовар кунед таслим намегардад. ҳатто муқобили рақиб қавӣ меистад.
мо хаста шудем. мо хаста шудем. акнун росто зарба задан. اوه عظیمجان دستان رو رها نکنید وگرنه در اینجا برای شانو رحمانوف امکانیت میدید. نه این چی شده است برای عظیمجان؟ حتی هجوم نمیکند، دفاع کرده نمیتواند. رаунд اول جمع بست شد. شاید برای او محمد کبیر یاری رساند و ببینید این حالتهایی بود که بسیار هم خوب است. بسیار یک نوار زیبا. حالا دوباره برای برگشت رауند دوم. بله عظیمجان هنوز هم عزم قوی پیشه نکرده است. مخلصان او را دستگیری میکنند ولی او دستان خود را بالا نمیگیرد. شانو رحمانوف درک کرده است رقیب را که او میل برای ضربه زدن ندارد ولی ضربه های قبول میکند. این ضربه که هم طریق دست بود و هم طریق ستوی سیتکه بود برای عظیمجان دردآور بود ولی عظیمجان با این خستگی ها را هم میدارد. زمین میکپد رقیب را. نخواد که در این حالت ها خب شاید امکانیت است. اکنون او باید دیگر اشتباهی که پیشتر کرد اشتباه رو راه ندهد که این نوبت رقیب خست تمام. اگر همین نوبت از دست رها کند رقیب دیگر برای عظیمجان دلشاد هیچ امکانیت نخواهد آمد. باور کنید مخلصان میخواهند که خود به میدان آیند. بعضی از مخلصان از صدا کردن آوازی آنها هم خسته شد. اکنون ضربه های به جوابی عظیمجان رقیب را میزند. بله خوب است. این نکاوت تکنیک است بالاخره بعد از مشکلی ولی مردانوار رقابت را جمع بست کرد. مهم پیروزی بود که با مشکلی به دست آمد ولی برای مصلحت دادن. این جمله محمد کبیر برای او امکانیت داد، مصلحت داد. دیگر این امکانیت ها را هیچگاه به دست نمیاری. شانس است ولی شانس را به کار برد. پروکورور در پهلو است. به خاطرشان کف میکوبان. آفرین. نبرد خیلی پرهیجان بود، نامعلوم بود. قریب که ما به باخت نزدیک بودیم. قریب. عظیمجان دلشاد که نام رو حالا ما بعضی وقت اشتباه میکنیم ولی عظیمجان دلشاد مهم پیروزی برای بود قبول دارد. نماینده جمهوری ازبکستان هم شانور. آفرین برای شارون امانوف هم. اما نشان طلا با عظیمجان عزم قوی و И общее фото. Встречайте его соперника из Таджикистана, Мухаммад Расул Хасанов!
Соперника. Боец в синем углу, ему 20 лет, рост 180 сантиметров, вес 70,4 килограмма. Профессиональный рекорд: 1 бой, 1 победа. Он чемпион Узбекистана по рукопашному бою. Приветствуйте, Хушвахт Хамидшонов! А вот его соперник в красном углу. Ему 30 лет, рост 175 сантиметров, вес 70,2 килограмма. Его профессиональный рекорд: 2 победы без поражений. Дамы и господа, он чемпион Таджикистана по самбо, представляющий Республику Таджикистан. Приветствуйте, Мохаммад Расул Хасанов! Рефери поединка Арсен. акнун баъд аз варзишгаре ки мо ӯро васф кардем, оно боз як мураббие ки дигаре ки варзишгарам аст. ин варзишгари 30-солаи мо Муҳаммад Расул Ҳасанов, ҷумҳурии Тоҷикистон, бар муқобили рақиби 20-солаш 10 сол ҷавонтар мубориза мебарад. Хушвақт Амидҷонов аст, намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон. аввалин зарбаи Муҳаммад Расул Ҳасанов бар муқобили рақиб Хушвақтро бояд Муҳаммад Расул аз ӯ дур кунад. ин варзишгари 30 сола оно дар навардҳо шогирди он баромад карда буд. акнун устод ба майдон баромад ё ба ҳашкунҷа баромад. варзишгари мо аз канори сурх ҳастанд. атрофи рақиб чарх мезанад Муҳаммад Расул Ҳасанов. хушвақт рӯбарӯи ӯ нохушвақт мешавад ё ин ки баръакси он хушвақттар хоҳад шуд. инро вақт нишон медиҳад. оҳо, Муҳаммад Расул Ҳасанов акнун дарҳол пои рақибро доштан мехоҳад. ҳолати партери гузаштан мехоҳад, аммо рақиб гардани ӯро доштааст. бояд сараввал гардани худ раҳо кунад ва баъдан пои рақибро мустаҳкам дорад. Муҳаммад Расул мактаби худро дорад дар шаҳри Душанбе ва худ ба навард ҳам мебарояд. махсусан дар ҳамин мусобиқаҳои санъати муҳорибаҳои омехтаи ММА ӯ доимо як бор бохта буд ва ваъда карда буд ки ман барои пирӯзӣ меоям ин навбат ва пирӯз шуда буд. ҳоло акнун ин навбат мебинем ки чӣ мешавад. Муҳаммад Расул Ҳасанов ҳолати мушкил афтидааст. хушвақт гардани ӯро бисёр қавӣ доштааст. бояд сараввал гардан раҳо кунад. ӯ кӯшиш ва ҷаҳд мекунад аз паҳлӯ зарба занад то гардани худро раҳо созад ва баъдан худ шонси зарбазаниро аз боло пайдо кунад. бубинед паҳлӯ, зарбаҳои паҳлӯӣ. Муҳаммад Расул Ҳасанов доварро маҷбур кардааст ки ишора барои суратнокӣ зарба гӯяд. Ҳасанов маҷбур мешавад довар онҳоро аз замин бархезонад ва росто муборизаро идома диҳад. бо ин шева агар равад зарбазанӣ набошад, пас дар ҳолати қоидаҳои ММА ҳамин аст. дар ҳоле ки агар рақиб дораду зарба назанад, пас маҷбур барои бархезондан мешавад агар ҳаракат набошад. ҳоло ҳаракат ҳаст каму беш, аммо Муҳаммад Расул дар як вазъи бисёр ногувор ғалтидааст. имконияти бархестан надорад, аммо довар маҷбур мешавад ки онҳоро аз росто амр намояд. Ҳасанов баргард ба самти рақиб ва навардро ҷолибтар намоед. бубинед акнун хушвақт Амидҷонов дар ҳуҷум буд. акнун ин навбат шояд имконияти гардан доштан барои Муҳаммад Расул афтад. на, пои рақибро доштааст. хушвақт пои Муҳаммад Расулро доштааст
و حسنов бошад аз паҳлӯ зарбаҳои худро ба кор мебарад. шояд гӯштинро ба кор барад Муҳаммад Расул. аммо барои гӯштинро ба кор бурдан бояд рақиб росто бошад то ин ки гӯштинро ба кор барад. аммо ҳариф хушвақт зарбаҳои зонуии худро як фаъол мекунад. оҳо чун гӯштин гуфтем дар ҳол Муҳаммад Расул аз ҳалуки маъмули искандарӣ ба кор бурданӣ буд. ба кор мебарад ҳанӯз ҳам. чун усул ба кор мебурд, хушвақт чанд зарбаи худро барои ӯ расонид. мурраббӣ варзишгари феълӣ Муҳаммад Расул Ҳасанов дар рӯ барои шогирдон мубориза мебарад. бурд барои ӯ муҳим аст то барои шогирдон намуна шавад. худо накунад ки агар бох бошад, шогирдон мебинад шояд ин каме қадар хуб нест. аммо Муҳаммад Расул Ҳасанов бо умеди пирӯзӣ бисёр ду ҳолати мушкил буд. ҳолатҳои мушкиле буд ки Муҳаммад Расул имконияти зарба зада надошт. раунди аввал ҷамъбаст мешавад. шогирде ки дар борааш гуфтем ҳоло паҳлӯяш аст. Сайвали Саидов ҳамон шогирде ки ҳоло паҳлӯи устод буд. Муҳаммад Расул Ҳасановро дастгирӣ мекард. устод ба пеш, устод зарбаҳои худро ба кор бар. вагарна маҷбур аст ки шогирд барояд барои ҷавобан набард кардан бо рақиби устод. ин рақобат ба мисли набарди пештара. ҳолати акнун бобинед, пои рақибро доштааст. Ҳасанов боз ба гардан медиҳад барои рақиб. на ин навбат надеҳ ки кор мушкилтар мешавад. ба фикрам шогирдон барои маслиҳат медиҳанд ин навбат. ҳолатҳое буд ки устод барои шогирдон маслиҳат медод. ҳоло ҷое мешавад ки дар варзиш шогирд барои устод ҳам маслиҳат медиҳад. ин варзиш аст. ҳасанов сараввал гардан раҳо кунед. ҳасанов барои қулф андохтани пои рақиб меравад ва ҷаҳду кӯшиши ӯ барои раҳо кардани гардан аст. зарба мезанад беист. ин ҳолати зарба задан хуб аст. рақиб маҷбур хоҳад шуд ки дастро раҳо кунад аз гардани ҳариф. ана акнун мешудааст ку буз даст медиҳад. Муҳаммад Расул акнун зарбаҳои худро аз пушт ба кор бурдани аст. ҳолати боғӣ кардан шояд ба кор баравад. аммо худ зери ҷусаи рақиб намонад. ҳолати замин кор кардан ана ин аз хуб аст. ин дуюмин ҳолатест ки дар ин набардҳо мо мебинем. хеле олӣ аст. ана ин навбат имконияти бурд аст барои Муҳаммад Расул Ҳасанов. қулф андохтан хеле хуб аст. боғӣ мекунад рақибро самти дигар меафтонад. агар имкон диҳад шояд дар ин ҷо довар ҳам ин ҳолати беҳушӣ таслим мегардад рақиб. офарин устод Муҳаммад Расул Ҳасанов акнун
барои худ ва шогирдон пирӯзӣ овард. ин нафаси тоза аст, аммо сину сол ҳам нақш дорад. аммо сину соле ки набарде ки прокурор кард, бовар кунед шоиста буд. ҳоло дар пайравӣ ба кори Муҳаммадрасул Ҳасанов ҳам парчам бар даст мегирад, дар 30 солагӣ пирӯзии хешро дар роҳ барои шогирдон истиқбол мегирад. Итак, дамы и господа, время остановки боя 3 минуты ровно заключительного второго раунда. Удушающим приемом треугольник победу одержал Мухаммадрасул Хасанов. Ему вручается пояс, почетный пояс Global MMA Association. Итак, дамы и господа, время главного события сегодняшнего вечера. И в октагон добро пожаловать представитель Узбекистана по прозвищу Охотник Санчар Гайбуллоев. Добро пожаловать в октагон представитель Таджикистана по прозвищу Хищник Хуштил Джафаров. Уважаемые дамы и господа, наступил момент, который вы все так долго ждали. Глобальная ассоциация ММА, Федерация ММА Таджикистана при поддержке Комитета по делам молодежи и спорта Республики Таджикистан с гордостью представляет вам главное событие вечера. Двухраундовый поединок в промежуточном весе 63 килограмма. Представляю вам соперника. И первый бойца в синем углу. Ему 19 лет. Рост 170 сантиметров. Вес 63 килограмма ровно. Его профессиональный рекорд 4 победы и только одно поражение. Дамы и господа, он чемпион Узбекистана по рукопашному бою и ММА, представляющий Республику Узбекистан, Фотон Санчар Охотник Гайбуллоев. А вот его соперник красного угла. Ему 25 лет. Рост 172 сантиметра. Вес 63 килограмма ровно. Профессиональный рекорд 5 побед, ни одного поражения. Чемпион Таджикистана по джиу-джитсу и боевому самбо. Представляющий Тим Баймуродов из Республики Таджикистан. Не знающий поражений Хуштил Джафаров. А достони азиз, акнун набарди асосӣ, рақобате ки анҷомбахши набарди чемпионҳо 16 аст. Хуштил Джафаров 25 сола варзишгари мо бар муқобили рақибаш Санҷар Ғайбуллоев 19 сола варзишгари ҷумҳурии Узбекистон андари майдон мешаванд. Хуштил мактаби ҷиу-ҷитсуро гузаштааст. Грэплингро аввалин зарбаи рақибро қабул мекунад. Бо тахаллуси Хищник бар муқобили рақиб
акнун кори греплингу ҷиу-ҷитсуро ба кор бурдани аст. дар ин ҷо дарҳол пушти рақиб мегузорад ва ҳамон мактаби бузурги греплинг ва ҷиу-ҷитсу ки аз клуби варзишии устоди хиш Комил Боймуродов боқӣ мондааст, дар набарди чемпионҳо ба кор мебарад. ана ин аст. бибинед, дарҳол пушти рақиб мегирад ва барои таслим кардани рақиб маҷбур мешавад. бале, ин набарди шоистаи пеш аз ноҳлат дар рақобатҳои набарди қаҳрамонҳо ё набарди чемпионҳо 16 ки ин мусобиқот аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи ММА Тоҷикистон бо як сатҳи баланд баргузор гардид. ҳоло Хушдил паҳлӯи дӯстон ёро бародарон акнун истиқболи аз пирӯзии анҷомбахши набарди чемпионҳо. Удушающий прием одержал победу и продолжает оставаться не знающим поражений Хушдил Хищник. бебохт шикаст нопазир рақобати Хушдил хушдилии мардумро овард. дӯстони азиз, акнун ин набардҳо 15 рақобат пешкаши шумо гардид ва дубора аз ҷониби кумитаи тадаррукот, махсусан аз ҷониби роҳбари Федератсияи ММА ҷумҳурии Тоҷикистон Булоҷон Азаров барои ғолиб нишони тиллоӣ тақдим мегардад ки ин шоми рангини набардҳо буд. анамин навои зебо анҷомбахши мусобиқоти набарди чемпионҳо аст. боварӣ дорам ки ин хушдилӣ барои Хушдил ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон муборак бошад ва хеле диданӣ буд. аз таваҷҷӯҳатон сипос. боварӣ дорем ки дар пеш мусобиқаҳои ҷадид ва диданӣ моро дар ин манзараҳои дилрабои Тоҷикистон интизор аст. то барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед ва ҳамонро бо як садо мегӯем: Тоҷикистон ба пеш, қаҳрамононаш ба пеш.